Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабака ютуб канали мо. Имрӯз ман навор кардам баҳри шумоён 4 сар буқачаҳои зотиро хостам ба фурӯш пешниҳод намоям. Дар навори имрӯза 4 сар буқачаҳои парода тоза зоти вуҷуд дорад. Ман маълумоти пуррашонро дар алоҳидагӣ, яъне ки бо тарзи алоҳидагӣ баҳри шумоён пешкаш гардонам. Инак маълумот медиҳам дар бори буқачаи рақами якум, яъне ки моли рақами якум пароди тоза сементал аст. Инак масъали хурди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр, оиди хурди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. Моли пешкаш намуда синни солаш 1 моҳу 13 шабона рӯза. Инак дӯстони азиз, тоза пароди сементал аст. Инак масъали нархномааш 13000 сомон боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, касе дар маҳқул аст, занг занед, беҳтарин чиз аст. марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, чизҳои хубу беҳтаринро баҳри шумоён ба фурӯш пешниҳод кардам. Барои насл гирифтанам беҳтарин аст, яъне ки барои зот хеле чизи хуб аст. чиста парода аст дӯстони азиз. Ина касе мегирад бениҳоят баракат меёбад. беҳтарин чизи хуб аст дӯстони азиз. дер намонед, баъзе одамое ҳастанд ки сементал кофта гаштанд, марҳамат мана. беҳтарин чиз аст. тоза парода аст. инак дӯстони азиз, маълумот медиҳам дар бораи моли рақами дуюм, яъне ки буқачаи дуюм. ин ҳам пароди сементал бо чорни пёстир гибрид шудагааст, яъне ки оташ сементал аст, очаш чорни пёстири тоза аст. марҳамат дӯстони азиз, синни соли буқача 28 ё ин ки 1 моҳа аст. инак масъали хурди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр, оиди хурди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. нархи инро 9500 сомон мегӯем, боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, беҳтарин аст. ина тоза сементал қати чорни пёстир гибрид шудагааст. марҳамат дӯстони азиз, касе дар маҳқул аст, дар тамос ҳастем, номерҳо дар рӯи экран. хеле сифати баланд дорад, чизҳои пешкаш намуда, касе мегирад дар оянда баракат меёбад. ина масъали нархномааш 9500 сомон, боз муомила дорад. ин буд маълумот дар бораи моли рақами дуюм. Инак маълумот медиҳам дар бораи моли рақами сеюм, яъне ки буқачаи рақами сеюм. тоза пароди чорни пёстир бо карпат гибрид шудагааст. синни солаш 1 моҳа, яъне ки гузаштагааст. инак масъали хурди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр, оиди хурди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. буқачаи пешкашнамуда хеле сифати баланд дорад дӯстони азиз. касе дар маҳқул аст, марҳамат дӯстони азиз, оиди хурди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. нархи инро 8200 сомон мегӯем, боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз. марҳамат дӯстон. марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, масъали дастафкаш бе ягон мушкилӣ дар тамоми қаламравии ҷумҳури Тоҷикистон дастафка мекунем. инак дӯстони азиз, моли охирон, яъне ки буқачаи чорум, моли рақами чорум, пароди тоза чорни пёстир аст. синни солаш 20 рӯза. масъали хурди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр, оиди хурди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. нархи инро 7800 сомон мегӯем, боз муомила дорад. инчунин дастафка дар тамоми қаламравии ҷумҳури Тоҷикистон. касе ҳамашро дар якҷоягӣ мехарад, бо хеле муомила карда медиҳем.
марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, наворҳои ҷолиб баҳри шумоён, баҳри подписчикон. дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, ҳатман канали моро дастгирӣ кунед. аз шумо ҳеҷ чиз нест, як лайкро фаромӯш накунед, агар навор ба шумоён писанд омада бошад. марҳамат дӯстони азиз.